Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадед ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар шаҳри Ваҳдат, тарафҳои фермаи Ҷарбошӣ. Ҳаминҷа буқои фурӯшӣ аст бародаро, зоти гӯштӣ. Ҳаминаро ҳозир дар давоми видео навор мекунем, ҳамаи маълумотошро метавем видеоро нагзаронда то охир тамошо кунем, маълумотошро бигирем. Баъдан харидори аниқ шуда занг мезанем бародаро. Чӣ пародоҳ ҳаст, нархош чӣ хелай, масъалаи дастафкаву дигар ҳамаи маълумотошро метавем мақсад. Навошамо наворро сар мекунем. Дӯстони азиз, инҷа 4-5 та загон ай. Ҳозир загонҳоро якта навбат қати аввал дарунда сиёмка мекунем, баъдан берун бароварда ҳамхел навбат ба навбат сиёмка мекунем. Нагзаронда хушрӯ тамошо кунем, бинем. Касоне ки имконияти омодан дора, ина бемалол ай омода ай пеш дида харидорӣ мекунем. Касоне ки имконияти омода надора, ай телефонам метавонед заказ кунед. Мақсад одамои боариянд, бемалол ай ҳама тарафаш. Хоб инҷа ҳастай буқои пародаи грифордҳои тозаш, баъд сементало ҳаст, лимузино ҳаст, хоб Микки Маус ҳаст, яду карпато ҳаст бо ва ғайраҳо. Омода худтон мебинед, якчанд пародаи хуб бисёр ҳаст. Ҳолатошон беҳад хуб. Нашод хӯрдан, саломатӣ ҳама тарафа 100%. Ҳозир мо айдарон мебиром, ай қофошам яд нишон метавем, баъд берун мебарем якум загона. Рафтем бародаро, молҳо ай қафош. Ҳамаш буқои машолло ай. И видеоро белайк тамошо накунем бародаро. Ба ҳаққи ҳамин соҳибкорҳо дуогӯ бошем ки бисёртар ҳамхел молҳо биёранд, мол арзон шава, гӯш арзон шава. Ба як масъалаи дигаре бародаро, касоне ки дар комментариҳо менависем қимат гуфта, ина мада бовар кунед, агар то шумо қимат гуфта ва я фикр карда мешинед, исту савдо шуда меравам бародаро. Касоне ки фикр нокарда менависен, аввал камтарак фикр кунед, илтимос. Ин акум молҳоро ай қафош хушрӯ тамошо кунед, паҳмиша, миёндарозиш, почағавсиш. Хоб ин буқаҳо бародаро ҳоли пай нестанд, ёшан ҳамаш. Ай 8 моҳа то 1 солара. Ай 8 моҳа то 1 солара. Чӣ хеле гуфтем якум загона ҳозир берунам мебарем. Ҳозир ҳамин якум загона берун мебарем, берунам якбор хушрӯ тамошо мекунем. Ина рафтем якум загон. буқаҳо ҳолатошон беҳад хуб ай бародаро. Нашоди хӯрданшам, саломатишам, чусту чолокишам. Баъд нашоти мутобиқи боду ҳавои ҳамиҷа. Ау тарафшам дилтон пур боша бародаро. Ино хеле шидагиам да ҳамиҷан бемалол гирифта. Касоне ки шароит доранд, адирда шароит дорем, сари заминда шароит дорем, мешавада ино ҳоли эми бисёр хӯрдагӣ нест, кам хелваи хӯрдагӣ, фақат ҳамин алафқатӣ ҳамқа шидагӣ бародаро. Бемалол айда каси адир дора ё ин ки сари замин дора, бурда бай мекунем, сар метем, иншоалло шидан мегирам майда. Хоб дӯстони азиз, якум загонро тамом кардем, сиёмкаша акнун дуюм загон ай. Ҳамин вазифаи мо нишон додан ай. Ҳамира хушрӯ шумо бинед, мо дарозам када, дароз бошам, хушрӯ карда нишон метем пеши қафо ҳама тарафа. Инамад пеш чашми худам қади дидестам моло 100% ай чусту чолок ай хӯрданашон ҳам чӣ хел ки дидестен ҳамхел моло. Хоб нашоти ваксинаш бародаро 100% даиҷам, давуҷам ҳама тарафа ваксинаош, карантинаш ду тарафа гузаштагӣ, анализ хунпун ҳама тарафа кардагӣ бародаро. ҳуҷҷату далелиш қати ҳаст ҳамаш. Хоб боз ҳам метавонед худтон омода ай пеш бибинед. Хоб дар ҳамиҷа нарх навоша гап мезанем бародаро, бо дигар загонода мегзарем. Хоб нарх навошон сар мешуда ай 19,500 сомонӣ то 26,000 сомонира. Хоб 26,000 сомаш ако 10 та ё 15 та, дигарош ако ҳам байни ҳамо ду нарха мегирем. Аксарияташ ҳамин средни. Бо ако савдо мешада, мисол сразу бароварда наметен. Миёен ҳамин дилша миёвен савдо мекунен, истусу бесавдо намеша сиравно. Хоб нашоти дастафкаш бародаро маслиҳат мекунен.
нигоҳ карда ба расияни ра, нигоҳ карда вай дурии қарибӣ вай, нигоҳ карда ба шароит вақти савдода маслиҳат мекунем даставкаша. хоб нархоша гуфтем. И дуюм загон буд. Акнун инорам айдарун даромада ай қафошон як бор нишон метем ба берун мебурем. бародаро ина дуюм загон буқо ай қафош. хоб аксарияташ бародаро бешохан калан шохторуш ҳам ҳастай. хоб тоза молҳои Россия. хоб пародоршона хай гуфтем. ина ҳозир айдарон ай қафошам як бор гирифтестем. баъди ин бо дуюм загонам берун мебурем. бо берундам хушрӯ рӯшанида тамошо мекунем. мана шохдорош. ана ино бо варианти вай сименталои гибрид. хай пародоршона гуфтем чанд намуд парода. бо ғайр аз гуфтаги мо ҳам як-дута бояд бошад дар ношта дига пародоам. лимузинои гибрид ҳаст, лимузин худаш тозаш ҳаст, Грифорд, Микки Маусу, чорнапёстеро ҳамаи намудаш ҳастайда мақсад. ана акнун бародаро берун мебурем. ҳатман неки тамошо кунед ҳамаи ҷоша видеора. ҳамаш ҳамин барои шумо, барои харидоро, барои диданшонай. бисёре касо омода наметавонанд ба хотири ҳамин. ина рафтем. дуюм загонай бародаро. дуюм загона берун бароварда як бор нишон метем шумода. ина рафтем. буқо маст шидаанд. хотиррасон мекунем. ин дуюм загонай бародаро. ин чусту чолоки буқоро бинем. иншолло ки ягон проблема надорам. ҳамино ҳамаш буқои дуюм загонай. хоб дӯстони азиз, ана ин сеюм загонай бародаро. сеюм загона сиёмкаша сар кардем. ҳамаш ҳамин барои шумо. баъд ба хотири ҳамин молхона баъзе оғул меган, ба хотири ҳамин шароити оғулам яктаи лайкҳоро монем. як ҳамон мана бинед чӣ хел шароити хуб кардагия. ову вакуумни кам шид бо пуршидан мегирад. 24 соат дар пеш ов ҳаст. ов алаф 24 соат дар пеш шунай моло ташна гӯшта намемонад. мана ҳадрат хӯрда ховай. хай адресҳоро гуфтем. хай як бор дига мефаҳмонем. хоб шаҳри Баҳдад, хоб деҳаи Ҷарбошӣ, аз ҳамин заводи Жигулӣ 2 километр поён. ай ҳамунҷо дарун медуроем. хоб иноро ҳам ҳозир ай дарун медуроем. ай қафошон хушрӯ нишон метем. бо инорам берун бароварда нишон метем. хоб ина буқо сеюм загон. буқо ай қафош бародаро. хушрӯ тамошо кунед. аҳамият ден ҳолатошона. ина бинед чӣ хел буқои бақувватай. ҳолатошон машоаллоҳ ай бародаро. садфоизаан. қучи ғавсишу паҳмишу ҳама тарафа аҳамият ден. ҳамаш ҳамин барои харидоро ай бародаро. шумо хушрӯ бинед, маъқул кунед кадом иша маъқул шид. скриншотша роӣ кунед. срада савдоша мекунем. баъд балечкои Грифордо бисёранд. ина ҳаракат кунед. Грифордоро ҳама вақт намеёвед.
ҳозирашта ҳаст. ҳаракат кунем бародарон. ҳозир инҳоро ҳам берун мебарем бародарон. хусусият девонагӣ мекунанд. тамошо мекунед. нашоти чӯлоқ пулоқ набуданаш, чусту чолокиш ҳамаша тамошо мекунед. бо чорум загонда мегзарем. анаи сеюм загонаи бародарон. хушрӯ аҳамиятем. почаҳошон чӣ хел ғавз? буқои паҳн. ино ҳоли эм хурдагӣ нест. Кам хурдагиай. ҳозир шумо бурда алафи холӣ қатъиян боник намешаванд. инҳоро ҳоли кайфи носиш қапидагиай. барои ҳамто кам девонагӣ кардеста. иншоалло ки касе бигира барака меоварад. касе гирифт барака меоварад. беҳад буқо ҳолатошон хуб. дар комментарий машалло нависта монем ба хотири манхел буқои хушзод. худо баракашад як касе гирифт. анаи чорум загонаи дӯстони азиз. инҳоро ҳам подробно майда нишон метем. хурданош дигараш пеши қафо. инҳоро ҳам бо берун мебарем. лубои намуди алафа мепечонам. хурданашда ягон проблема нест. балешкои грифордо ана инҳоро дида як роҳат кунем шумо рамазонда. машалло. дар комментарий ҳатман бародарон машалло табаракалло нависта монед. худо ҳамада баракатия. аҳи парам як қаторам хел мегирем. ҳозир бо айдарун диромада ай қафоша мегирем бародарон. манаи чорум загон буқо ай қафош мана хушрӯ аҳамият дем. ғавсии почош, паҳмиш, дигар. майда хел сёмка мекунем. бо ҳозир инҳоро ҳам берун ҳам мебарем. ҷа камтар торика ҳозир рӯшанидам хушрӯ базеб карда нишон метем. анаи буқачара бинед. беҳад фасона машалло. 4 кунҷак миён дароз. фаҳмидам паҳмай. ина рафтем дӯстони азиз. ҳозир берун мебарем. чорум загона мебинем берунда. не чорум загона биромадана сар кард бародарон. хушрӯ тамошо кунем. берунда бо чӣ хелай рӯшанай. буқо худшонро сар метиҳад полни озод мегарда. рагаштаношо чусту чолокиша ҳама тарафа хушрӯ мебинем да мақсад берунда. автовая бо давом созай ҳозир. дигарошам бироя бо давом метем. ино ҳам биромадана сар кард.
Уна якта бурала гибрид. Балечкош боша ина ҳаракат кунем. Буралам беҳад базевам гирифорд хати ба фикрам швед рафтагия. Анаи бародаро панҷум загонай. Панҷум загон. Шефи ферма да ҳами ҷай неки да панҷум загонай. Анаи шефи ферма будааст. Анами сияҳ буқача. Ами соҳибш гуфт ки шефи ферма ҳами будааст. Анами буқачай. Хоб, мана майда акнун сиёмка карда мерем. Палешикои гирифордо гуфтестам ку ҳаракат кунем бародаро. Беҳад ҳолатҳои хубш омадагиай. Ҳолатҳошон беҳад хуб мана. Ай болошам гирифтестам ки бинеда ҳолатҳошона хушрӯ карда. Барои харидоро инами ягон ҷош намонада мақсад. Вазифаи мо нишон доданай ами дилтон пур шида вай кунед. Камбудиё мешаси равно, барои камбудиё ҳама вақт мо узр мепурсем. Камбудиёро оста-оста ислоҳ карда мерем. Ана варианти лимузин бародаро. Инора мозима ай пеш я бор бигирам бо ай дурум медроем, ай қафошо мегирем, бо инора ҳами дурунда я бор сар метем. Машаллоҳ. Не чӣ хел порядки истодагиай. Ай парам. Я сиёмка када бурам, ози ба дурум медром. Ай қафошам нишон метам бародаро. Хурданошонда мана чӣ хеле ки дидестен. Ягон гап нест хурданашда. Инамо айдарнаш бо даромадам инорам. Ай қафошам я бор тамошо мекунем акун. Ана шефи ферма, шефчай. Мана бародаро. Иҷа бо рӯшани хушрӯ будай. Аҳамият тена паҳмиш, почағавсиш. Ҳолатошон машаллоҳ ай буқора. Старосима нашида бухӯ шеф. Мана шефчарам хушрӯ тамошо кунем. Мана инош бо пародаи гирифорд бародаро. Майдашам хадавояй, фарбешам хадавояй. Ҳамаш хадавояй. Баъд гӯштам зур метия. Иншоллоҳ ки результати зур метия ино. хоб инорам ози бародаро берун я бор мебурорем. Тамошо мекунем инорам. Ина рафтем панҷум загон бародаро. Панҷум загон машаллоҳ буқачаҳо буромадааста. Инорам я девонагиша бинед. Иноако замин броя у вазифаи молам яй. Замин ки фуромад сраза хел мепара. Я роҳат мекунам да. Уна шефам буромад, шеф.
خب دوستان عزیز ҳамаи маълумотошро додем ба шум. Адрес, нарх наво, сини сол, пародош, ҳамаша маълумотошро додем. Бо ягон маълумоти монда боша рақамо дар рӯи экран мешава. муроҷиат мекунед. Телефон ҳаст, прямой кор мекунад, WhatsApp ҳам кор мекунад. бемалол муроҷиат карда саволу ҷавоб карда мегирем. ва як чиз дигар ҳамин соҳиби мол хоҳиш кард ки бародаро видеошам суратшам дар ҳамин наворай бародаро хушрӯ тамошо кунед. Кадом моле ки маъқул шид скриншот карда партоен. дигар илтимос кард ки ҳамин видео напурсанд. хушрӯ карда навор кардагием. ба хотири ҳамин интихоб кунед. аз ҳамин наворҳои мо бемалол шумо метавонед дона ба дона интихоб карда гирифта мумкин аст. барое ки ялав ҳамаша дурун берун пеш қафо ҳама тарафа сиёмка кардем. хоб касе гирифт барака ёва бародаро хонаш пури говмол шава ҳамада барори кор лайкова ёд набуроя. касе видеоро то хуша то ҳамзара тамошо кард дар комментария рақами 60 нависта монед. чанд кас то охир тамошо кардагиша бифаҳмед. саломат бошем бародаро.